Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуби манам бо шумо Овраи Нонкилометр ба канали худам хуш омадед мегӯям. Пеш аз видеоро тамошо кардан лайка меҷиқем ва дар канал обуна мешавем. Бародарони азиз, мухлисони меҳрубон, имрӯза видеои ма як чанд хабарҳо аз ютуб гапатон мезанам, бо диққат гӯш кунед. Шахсоне ки каналҳоятон аз 1000 болоай монетизация равон карда наметавонед, рақамҳои рӯи экран занг бизанед, монетизация шуморо мо равон мекунем. Дуюм, кадоми пин-код гирифта наметавонад, пин-коди шуморо гирифта метем. Налогтон пур накарда бошад, налогтон пур мекунем. Агар дуюм шак ошибка дошта бошед дар вақти заявка рӯй кардан, шаги шумо ошибка шид, агар ки натонистед, занг бизанед, ин мушкили шуморо мо ҳал мекунем. AdSense кадоме агар заблокировать шуда бошад, занг бизанед, мо AdSense ҳам дорем, AdSense ҳам метем. Барои AdSense ё ки барои шаки ту метавонед ғам нахӯред, ин кор ҳал шаванда. Ана шахсоне ки мехоҳед ки блогер шавед, ҳавас доред, кори бад нест. Метавонед ки рақамҳои мо да занг бизанед, мо шумо да беҳтарин каналҳоро пешниҳод мекунем. Шумо метавонед аз YouTube сум кор кунед, яъне YouTube суми хуб додесай, конкретна шумо метавонед ҳунари худтона видео карда партонед дар каналтон ва аз просмотротон сум кор кунед. Мо ба шумо кадом каналҳоро пешниҳод мекунем? Он нафароне ки масалан маблағи кам доред, шумо метавонед каналҳои майда бихаред ва ососта худтон меҳнат карда пеш баред. Агар одаме медонад ки видеоам тайёрай ё ки ягон континенти тайёр доред, медонед ки шумо уже аллакай кора сар мекунед дар YouTube. Барои шумо каналҳое ҳастанд ки тайёрай ҳамаш, яъне пин-код, налог, карта ҳамаш тайёракай, фақат канала мегири, видеоро мепарти ӯ сума кор мекунед. итари каналҳоро дорем. Дорои 2000 подписчик дора, монетизация, пин-код ҳамаш қоидавӣ кардагиай. Фақат рақамота мегирем, оформим мекунем, картата мечаспонем ва бухуб бугард. Одамое ки мехоҳем ки канали арзон бигирем ва соатҳоро худтон ҷамъ кунед, мо каналтон метем ай 1000 боло, шумо соатона ҷамъ кунед, ай видеотон ва монетизациятон гирон карда сум кор кунед. Аммо шахсоне ки муҳтоҷ ба соати YouTube доред, ба мин рақамҳо занг бизанед, мо шуморо соати YouTube ҳам метем. Соати YouTube мо 3 рублия як соаташ, метавонед ки соат бигиред ва монетизацияи каналотона гирон кунед. Континенти хуба интихоб кунед, ба як соҳа дар як видеое ки масалан дар бораи як чӣ мерава, ҳавайда пеш меравем ва пешравӣ мекунем, канал активниш хуб шидан мегирад ва суми калона кор мекунем дар оянда. Ман медонам ки аввалаш қиинай, масалан фикр мекунӣ наши намешава, ҳам хеле не. Одам бояд сабр куна, пурсабр боша, тоқат куна, майдачайдаша нигоҳ накуна, каналша реклама куна, масалан дӯстӣ ки дигар блогеро қати каналта сабшесва монанд, комментария кунанд, лайк монанда, ягон хе идея бупурс бутанта, ҳамахе каналта пеш бурданги ояндаш дурахшон мешавад. Баъд он нафароне ки канал кушода наметавонед, канали просто так пеш мебаред, намедонед ки вай канал оё оформид ҳаст нест, барое ки рӯзиш мешавад ки канали ту знаменит мешавад, на ки оформид кардагиш нест, намедонед ки двухэтапниш чиай, защитный код чиай. Ами хел каналҳо ҳастанд ки пешбурдестияна, на ки намедонанд ки двухэтапниш чиай, защитный код чиай. ҳар вақт метавонанд ки каналша айдасаш будузанд. у нафароне ки намедонед ки чӣ кор кардан дар кор, муроҷиат кунед, мо каналҳои шуморо двухэтапни карда метемтон ки соҳибаш фақат шумо худтон бошавед. Барое ки будак ҳамхели каналҳое ки каналшон калоная аз бе чизиш ай бепарвоиш ё ки ай серкориш, намедонад ки двухэтапиш чиай, каналша чӣ хел зашита мона, каналш безашита, ҳар вақт метавонад ки каналша будуза, ҳар вақт метавонад ки гум кунад каналша. Барои ҳамон занг бизанед, каналотона зашита зада метем. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Видеоро дароз намекунем. ини рақамҳои пастия нимояй. мабодо агар ки телефонтон набардоштем, ҳатман интизор шав, ҳатман ҷавоб медем. основной
баъди соати 6 бега занг бизанед. мо бекор мешем, аз сар то бегара кор дорем. хай илоҷ боша ҷавоб метем, илоҷ набоша соатҳои 8 9 шав то соати 2 шава мо дар интернет хизмат мерасонем. боқи худованд ҳаматона нигаҳбон боша. дар канали мо обуна шавед, лайка биҷӯхед ва чӣ саволое боша дар комментария бинависед, мо ҳам хеле видео карда шумода метем. миннатдорум ба диққататон.